Агар телефон дар кор боша ба шумо, пас ба магазини Реалфон муроҷиат кунед. Салому алайкум, дӯстон! Дар магазини Реалфон телефонҳо аз 6900 рубл сар мешаванд. Ҳаста телефонҳои Pop 7 ҳаста ва телефонҳое ҳастанд, ки 8500 рубл, ба ранги iPhone монанд, Spark 8 Pro телефон ҳаста. Телефонҳои Redmi бо сар мешавад ҷай 7500 рубл. Ҳастанд телефонҳои Samsung, сар мешаванд ки 9500 рубл. Агар шумо телефон дар кор бошад, пас ба магазини мо муроҷиат кунед. Дар магазини Реалфон, кроме телефонҳо, бо ҳаста дар ҷа планшетҳо. Мана планшетҳо ҳастанд. Планшетҳо именно барои кӯдакҳо овардагием, ки чор панҷ намуд планшета: планшети легендарный, планшети GT 40, планшети нав, модели нав, планшети WO ва планшети M68 Pro. Ма ҳозир якча ба шумо, например, мекунам, мисол меорам, тарзи кор нишон метам. Почти ҳамаш як хел кор мекунад ва нархҳошон боша ай 8900 рубл планшетҳоро сар мешаванд. Планшета и планшети ами WO, ки дар ин комплектатсияш ин хел клавиатура, блок, кабел, скрепка, ҳама чиз дорад. Дигар ягон чига дополнительно намехарӣ. Ва ин бошад дизайнша, дизайнш ба моделҳои Redmi камкам монандаи планшета. Тарзи коркуниша бинед, тарзи коркуниш: экранаш 90 герц кор мекунад. Ай ҳама хубаш дар чие, ки ҷои зарядкаш Type-C ва вайш батарейкаш боша 6000 миллиампер час. Ман тарзи коркуниша бинед. Мо аллакай дар як ду китоб ва YouTube скачать кардагием. Китобша бинед, дар ин китоб медорем. Допустим, агар шумо дар он китоб дар кор боша, китоби лозимитонро скачать мекунед, ҳама хел мемонед. Агар дар вақтҳои бекорӣ метавонед, ки китобам хондан гиред. Ман дар болои ҳамаи шоиро, нависандаҳо, гуфти гапҳо, ҳама чиз информатсия ҳаст. Просто медоред, ҳамун кӯдак чемай бекор гаштан медоред, як чизша мехонад, дарса тайёр мекунад. Агар бо бугӯ, ки ягон мультфилм, ягон кино, спорт тамошо кунад, ман а Ютубам кор мекунад, 100% вайфай да подключать мекунӣ, просто мегирӣ, истифода мекунӣ. Допустим, ма мемонам, футбол мемонам, мисол, футбол мемонӣ. Мана бинед, телефон чӣ хел кор мекунад. Ия тоқа майдоне, кӯдаконе, одамои калон метавонанд, ки планшетҳо истифода кунанд. Нархҳошона бо гап мезанам: 8990 рубл. Агар шумо дар планшет дар кор бошад ё телефон, ба магазини мо муроҷиат кунед. Адреси мо: шаҳри Москва, метро Бутырская, выход 4, торговый центр «Зелёный» ва магазини Реалфон. Доставка ҳама областҳои Россия, ноҳияҳои Тоҷикистон, метрои Москва ҳастад. Метавонед айҳози заказ кунед.